Салому алейкум бародаро, чӣ хеле ки гуфта будем, ҷо нависта будем. Ҳозир ма дар шумо иншоаллоҳ ёд метиҳем боти накрутка соз кунира. Чӣ хеле ки нимда соз кардагем намуна. Ҳозир медиҳам нишон метиҳем, я навистагем мақсадига накрутка ТЖК 100% админ успех ТЖ. Старт мекунем бародаро. Ҷо мақсад гап накрутка для Инстаграм примерно лайк, подписи, просмотр, мақсад гап для ҳама чиз. Ҳозир ҳамина чӣ хеле соз мекунем бародаро. Ҳозир ма дар шумо ҳамаша нишон метиҳам. Якта ба якта. Короче, нам хеле нархош ҳама чиз нависаги. Ҳозир ма ҳамина дар шумо нишон метиҳем бародаро. Иншоаллоҳ медроем бародаро, поиск медроем. Менависем, ма уже нависта будем бот фазер менависем бародаро. Бот фазер, боте ки бот месозад. Галочка дорам, медроем бародаро. Инҷа старт мезанем. Инҷа короче мебура. Нев бот мекунем бародаро, якам шаб вибрат мекунем. Нависа гуфтаги номи ботмон. Номи ботмон менависем бародаро, накрутка девонаги. Короче, накрутка девонаги ки навистем якам ждам. Мо чикор мекунем? Смайлака ки хушрак мемонемш. Смайлака ки хушрак нахали. Рӯиш мекунем и номша. Ака номи бота хича менависем бародаро. Менависем инҷа англиси калон накрутка, по-англиси нависан накрутка. Менависем накрутка ТЖК бот бародаро, ҷо навистагем. Ҳамина робот мекунем. Р О Б О Т робот. Отправить мекунем бародаро, ҷо қабул шид наҷарда токен метиҳам дадесе. Ина ҳамин ҳа ҷо копировать. Ин ҳам токена обязательно копировать кардан накора. Номи ботам бор копировать мекунем бародаро. Инҷа бот ҳама дорем бародаро, бот соз кардагимона чикор мекунем бародаро? Бот соз кардагимона старт мекунем. Ҳеч чи надорад десе. Бот холия мақсад гап дадем да мечикем, ина поин мекунем. Ин ҳа ёжда боша ина ҳа. Короче, инҷа навистага десе, ина ҳаминҷа ин ҳамина мечикем бо рӯиш мекунем. Ина бот соз кардагимона отправить мекунем, чтобы сурат монем ша бародаро, сурати хушрак монемш. Сурати хушрак чӣ хеле? Сурати хушрак. Сурати хушрак монем. Примерно бародар любой чиз мақсад вибрат мекунем, ина примерно вибрат мекунем. Тамом жуда чид хеле мекунем. Короче, ина дрини бот мекунем бародаро. Дрини бот мекунем. Шида ёк ина бародаро десе сурат модемш. Ина короче ина бародаро десе сурат модемш, ина накрутка девонаги. Мо медонем бародаро ки дальше якои тамошо кунем. Дальше тамошо. Инҷа мақсад гап кори мо халос шид бародаро. Ин ҳамҷа токен мо скачать кардем, мақсад гап тамом мебурем. Дахмо дигар чиз дар кор бародаро, тамом ҳеч чиз дар кор нест бародаро дахмо. Аки медонем сайте ки мақсад гап гуфтем ки ҳамаи чиза мақсад гап токени хмо дар ҷо добавить мекунем. Мебурем бародаро. Инҳа панел партнёр бародаро меҷиқемш. Ина бародаро сайте аст ки бояд мақсад гап регистрация кунӣ, регистрация кунӣ. Вақте буромад, ин буромад, натарсен, инҷа бояд пунктҳо нависагӣ. Ина ҳамира меҷиқем. Дальше нигоҳ кунем бародаро. Ма уже мақсад гап чи регистрация кардагим, регистрация инҷа навистаги регистрация кадом кардагим набошад регистрация, инҷа нависта регистрация мақсад гап ном, фамилия, адрес, пошташ, парол хел ягон чи передумать мекунед, тамом бародаро. Дальше мақсад гап онҷо тайёр кардагим, вақте даромаданда онҷо ина сохранӣ мешавад, мезаниша. Тамом бародаро, войти мекунемш. Успешно ждать мекунем. Короче, дальше ждать мекунем. Ина бародаро уже дар 43 карда ин мадом дар боти ман афсӯс кардаги. Ина бародаро дар як ина ҳаҷа мекунем. Се пласака меҷиқем бародаро, ина бот навистаги, бот меҷиқем. Ина подключение бот гуфтаги. Дальше тамошо кунем бародаро. Подключение бота ҷиқтаги бародаро нигоҳ кунед. Инҷа навистаги ки открывайте бот фазер, мақсади гап ҳамон бота соз кунед, бота соз кунед, баъд токенш отправить кунед. Дар ҳамин ҷо ина ҳам чиз дора. Мақсади гап чиза шумо кардем ку бародаро. Мо поён мекунем. Инҷа навистаги чӣ навистаги? Инҷа мақсади гап номи ҳамон бота гуфтага, номи ҳамон бота, супер, номи ҳамон бота. Оз мемонемш, уже сохранка кардем. Накрутка, накрутка тоҷикӣ бот мақсад гап. Хеле ҳафта ки ҳаштаг мемонемш, ин токени ҳамон бота. Токени бота чӣ хеле ки нишонатон додам, токени бота ина ҳаҷа копировать мекунем. Ид админ гуфтаги бародаро, ин ҳами ид админа мақсад гап боз ман нишон додам ки ид айдио мегирам. Мебарем бот ин телеграм канал дорам, телеграм канал мебарем. Ид админ гуфтаги, ид админ ид админ мақсад гап ид админ дидасе бародаро, ина ид админ ин ҳам чиз сохранӣ мекунем, копировать мекунемш, мебароем дальше. Дальше ин чикор кунем? Дальше инҷа иди админ иди мақсад ман мезанам гапо. Всё шуд. Короче, задемш, тамом бар сохранӣ мекунемш, дальше ждать мекунем. Короче, сохранӣ шид нашид, юз кап небо. Панели медонем ки ман бот сохранӣ шид нашид. Сута. Короче, ина десе бародаро уже бот сохранӣ шид. Мақсади гап ина бот уже бот хим тайёра бародаро, дрини бот медорем, дальше тамошо кунем. Дрини бот медорем. Ина Дальше тамошо кунед, дар ин бот ки дуромадем, боти мо худаш ина боти накрутка девонагӣ, короче, стар мекунад. Бор дига уже бояд автоматически дида пайдо шуд, бародар, накрутка падозон ва пулое ки, мақсади гап, кор кардагитон. Касе ки, мақсади гап, чизе харид нахарид, баъд дар дарини ҳамун ҷое ки нишон додамтона, дар дарини ҳамун, мақсади гап, дар дарини ин ҳами приложение ки нишон додамтона, дар дарини ин ҳами ҷамъ мешавад. Медонем, аз дарини вывод мекунем. Ёкунем, барои се ҷиқем. Барои чӣ гуфтем се хада кам ҷиқем? Ин мақсади гап, бот ина ина вывод средств гуфтаги, бародар, вывод средства меҷиқем. Мақсад аст, мо кор кардагитон наметонем айдари ҳамин 100% броре, бародаро. Ин чиз, мақсад, хеле шид кор кардасай. Ина диза чанд сум кор кардаги, ина Киви кошелёк қати мешта, бародаро, ина ЮMoney қати бо картаи, мақсад гап, дигар Сбербанку, дигар чизҳо қати, мақсад, комиссия, ҳама чиз мешага. Номерои Киви кошелёк кунам мезанед, сумтон айдари ҳамин мегирем, бародаро. Инам хачида гуфтанӣ будам дар шумо. Мекорима, мақсади гап, дастои не ки дурои лайк монед, подписаться кунед дар канали Успех ТЖ. Ҳама дафанои Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонто бошад. Иншоаллоҳ, бо боти постмоз агар нафаҳмем, хали чизосам, хали чизоро, мақсади гап, иншоаллоҳ, видео мешава. Ҳама дурои тамошо кунед. Аллоҳ нигаҳбонто бошад.